дар намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки дар ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи шаҳри нав баргузор гардид, ҳунармандони 9 деҳаҳои тобеи ҷамоат иштирок намуда маҳсули корҳои ҳунарии хешро ба маърази тамошо гузошта буданд. холаи Мағфират Ахмедова 82 сол умр дорад. имрӯз ӯ иштирокчии ин чорабинӣ ба сабадбофӣ машғул мебошад. 11 сола будам, ҳамин кара мефурӯхтам 3 сум. ҳозирам мана ки 71 сол шудааст мекунам. химчаша як рӯз овора мешам. худоша ҳамина фурӯхта зиндагонӣ мекунам ман. ҳозир келиноката мекунем, ҳамин ката зиндагонӣ мекунем. дигар корҳоям мекунам, пайва меандозам, чову мекунам, онда дамгири вақт ина мекунам. холаи Турсуно Шарипова аз деҳаи дурдасти ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи Шаҳринав бештар ба пухтани хӯрокҳои миллӣ машғул мебошад. мегӯяд ки вақте ки ман хурд будам, модарону бибиҳоям ҳар гуна хӯрокҳои миллӣ мепухтанд ва бо ҳавас менигаристаму ин ҳунарро аз худ кардам. то ба имрӯз бошад ба ҳамаи аҳли оила ин касбро омӯзондааст. умоч мебошад, умочи ба шир. аввал умочро овкати молида, баъд аз он як гаркак равған андохта, умочро нағз сурх карда, баъд аз он шир меандозанд. ин номаш умоч мешад. инро дар фасли баҳор бисёртар истифода мебаранд. шабнами низомиддин ҳунарманди хурдтарини ин чорабинӣ ба мӯҳрабофӣ машғул мебошад. ин кокулҳоро духтарон метавонанд дар ҷашну маросимҳо, дар тӯйҳо ва дар дигар чизҳое ки дар тоҷикистони мо имсол соли рушди сайёҳии ҳунарҳои мардумӣ мебошад, истифода баранд. ман дар оянда мехоҳам ки мисли бибиам ба ҳунарҳои миллӣ машғул шуда дар оянда ҳунарманд шавам. ҳамчунин дар ин чорабинӣ сокинони ин гӯшаи кишвар ҳунарҳои табақтарошӣ, созтарошӣ, намадбофӣ, духкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. бояд гуфт ки озмун дар 2 давра гузонда мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуюм пешниҳод мегарданд. аъзои ҳакамонро мутахассисони варзида, собиқадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардида ба иштирокчиёни озмун аз рӯи меъёрҳои муқаррар гардида баҳогузорӣ менамоянд. озмун дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Шаҳринав идома дорад.